Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафаре ки видеоро тамошо доред, ҳаматон да ҳурмат ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед, бовар мекунед, мо билет мегиред, ҳаматон да ҳурмат, раҳмат. Дар аэропорти Домодедово қарор дорем, хостем шуморо камтарак ҳамин нашуд проверкааш маълумот диҳем ки мисол баъзе одам вақте ки мегӯем проверка нестай, баъзе одаморо меқапанд, мегӯянд ки шумо гуфтем проверка нест, қапидан. Баъзе вақт мегӯем ки ҳастай, меоянд мегзаранд, мегӯянд ки нестай. Барои ҳамун мисол ҳолатҳои ҳастай ки ман худам пашти як рӯз пас, ду рӯз пас дар аэропорти Домодедово ҳолатҳои ҳастай ки ягон каса документ намепурсанд, меоянд 100% мегзаранд, мераванд. ҳолатҳои ҳастай ки проверкааш бигӯем 50-60% документ мепурсанд. Бисёр одамон мегӯянд ки чӣ хел бидурӯем. Мисол кадоме ки вазъияташ безебай, телефон кина ҳастай бародаро иншаллоҳ медурорандшон. Ва чӣ гуфтанем, одамое ки мегӯянд ай киҷо бидурӯем хубтара, якум даромадгоҳ, 4 та даромадгоҳ доро, ай якумаш дароем ки уҷа ҷои одаморо стречат мекунанд. Ай ҳамуҷаш бидурӯен хубтар ва беҳтарай, беташвиш рафта омада метонен. Ва бисёртар савол шидаестае ки мисол бисёр одаморо худмон ҳамроҳӣ кардаестем ки барои граница пересикат кардан Турсия ва Армения рафтаестем. Бисёри тоҷикои худмон бигем, барое ки бисёрш уже документ кардагӣ ки нестанд ё ки тамом мешава ФМС мераванд, мегӯянд ки мигратсионтон кар нашидаги ай нав куне мигратсионта ё ки граница пересикат куне Турсия ва Армения мераванд. Ва иншаллоҳ барои нархи навош ҳар як видеомда номером дар комментария ҳастай, занг бизанед хидмам ки дар аэропорт бошум, ҳастам апай азиза ва як дудар дигаам ҷавоб метиҳа. Беташвиш, шукри Аллоҳ, ҳамин қавда мароӣ кардем, ягон проблема нашидай. Москва душанбе ай Россия рафтан арзонтар шидагие ки 9, 10, 11, 12 дастрошнида ҳамин рӯз 17 та буд. Мисол ҳамин рӯза худша бигирӣ, дигар рӯзош арзонтарай. Ай Тоҷикистон омадан қимат шидагие ҳамаи ҷода моҳи феврал прямои рейс, ай ҳама арзонаш 38 000, ай ҳама қиматаш дастрошни 55 000 ки мисол хай кадом тарафе ки одам бисёр ва кадом тарафе ки одам бисёр биёя, нархаш қимат мешава. Дигараш 100% аэропорт инҷа вақте ки дур омаден хай таблоро нигоҳ мекунед рейстона. Инҷа да бародаро ҳам ҳастанд, ягон ҷоша ки нафаҳмидед хидмам ака ҳама вақт не мисол баъзе вақт худам дар Домодедово айвонукова ва дига бисёр пассажирома намебинем, як бор дига бахшиш. Лекин ҳаракат мекунем ки роӣ кунем. Хай дем хали хабарои нав по ҳаракат мекунем ки навигариёро шумо дар расонем, зиндаву сарбаланду хонавобод боше ҳаматон.